ассалому алайкум тамошобинони азиз. ин видеои аввалини канали мо мебошад. аз ин лаҳза мо барои шумоён дар ин канали мазкур боз ин хел видеоҳои барои саломати шумоён фоидаовар аст пешкашатон мегардонем. тавсия медиҳам ки ба канали мо обуна шавед ва агар навори ман маъқул шуда бошад тугмачии классро пахш кунед. инак рафтем. имрӯз мо бо шумоён дар боби хандалак яъне зомбуча ба чӣ фоиданок ё зарар ба организмҳои инсон пешкаш мегардонем. хандалак ё зомбуча ин ҷинси харбуза аст, вале маъидаи пешпаза. пухтагиаш зард, кабуд, сафед ва ғайра мебошанд. намудаш гирдаки шалғамшакли рахдор аст. таъмаш ширин аст. хушбӯй. инро бо забони форсӣ дастанбӯя меноманд. хислатҳои шифобахши он: бӯидани он ба майна қувват мебахшад ва гиреҳҳои онро мекушояд. хом ё пухтагиашро бихӯранд, пешобро меронад. хусусан хомии онро чанд рӯз пай дар пай бихӯранд, сангҳои гурда ва ҳиҷакро яъне пешобдонро майда карда мерезонад. агар дар вақти гӯштро пухтанд дар дег андозанд, гӯштро муҳарро месозад. дар ин бобат таъсираш аз пӯсти харбуза зиёдтар аст.